мардҳо дар инҷо моҳӣ медоранд. ҳақиқатан моҳӣ медоранд. Ман дидам дар инҷо бисёр моҳӣ ҳастанд. Забони рус дар ҳаминҷо шунда мешавад. Дар рости гап ин русҳо нестанд, бисёри онҳо аз Украина ҳастанд ва дигар давлатҳои мана моҳӣ. Ва ман гуфтам ки номи моҳӣ селёдка аст. Вақте селёдка буд аз дар инҷа. Моҳи селёдка буд. Моҳи кулула. Тоже так типа бетонный пирс. Что дальше такое? Халя.